Ассалому алайкум. Мана ҳозир бисёри боғода абрезкара нав сар кардан. Лекин мо ҳар сол ҳамин гузарондани абрезкара аз сар карда аз нимаи дуюми моҳи ноябр сар мекунем. Яъне аз ҳамон вақте ки ҳамин дарахт баргоша пурра мепартояд, ҳамон вақт мо сар мекунем. инҷа тарсидан дар кор нест. ин хунукиё ки мода мекунад, ин хунукиё ягон таъсир надорад. дарахт кадом намуди дарахте ки бошад, ҳамин амал вақте аз сабаби он ки ҳамин вақта яъне нисбатан кор камай, боғода кор камай, мо ҳаракат кунем, бояд ки ҳамин амала дар ин вақти бекорӣ бояд гузаронем. Мана мо гуфта будем ки дарахт фарқ надорад. Вай агар дарахт ҳосилдам омадаги бошад, сину сол фарқ надорад. Бояд ҳатман манами сикатора гирифта, ҳатман як гирди ҳамин дарахт як аз назар гузарондан дар кор. Барои ҳамин ҳозир мо мана назди мода истодааст гелос. ҳамин нави гелосе ҳаст ки ҳамин гелос соле мешавад ки 30 апрелда мепазад. ҳозир мо чӣ кор мекунем? ҳозир мо аз поён нигаҳ мекунем. ман инҷа аҳамият дода бошед, ман ҳамин дарахт ман инҷа як навда ай поён омадагӣ. мана аз тани дарахт агар аҳамияти мана аз ҳамин ҷое ки мо шакл даровардагем, навдаи калон рафтагӣ, ҳамин навда поён омадагӣ. мо бояд яъне ҳамин навдара буридан мон дар кор, на ки аз сабабе ки ман ҳамин тараф мана пеш ҳаминҷа навдаи қоқ шидагӣ буридагиай, ман ҳамин тараф худаш кушод мондагиай. агар мана нигаҳ кунед, мана ин хе навда рафтагӣ, ҳамин тараф худаш кушодаа. яъне ҷо ҳаст. ҳамин сабабе ки тараф кушод ҷо ҳаст, мо метавонем навда мондан. ҳамин навдара мо намебурем. ҳамина мо мана мухчае ки тарафи берунай, ман ҳамин агар ман ҳамин мухча бошад, гуфтем ки дафъаи дига як дута боло, ман ҳаминра мебурем. инҷа соли оянда ман ҳаминра айҷа ки буридем, ин навда худаш ин тараф мо як тарафи кушодӣ пурра мешавад. ин навдара мемонем. баъд чӣ кор мекунем? хуб, мана навдора ҳар як навдае ки скелети рафтагиай, ҳамин навдора мо мебинем. аз сабаби он ки ҳар як мана аҳамият дода бошед, ҳар як навдае ки ҳаст ҳаминҷа ҳосилда омадагиай. мана ҳамин ҳар як кадом навде мо барои ҳамин ҳосила яъне бисёр айдаст надодан тарзе мекунем ки ҳам яъне як намуди нармировка ҳисоб мешавад. ҳамон навдое ки якдигарда расиш дорад, навдое ки якдигарда мерасад, ҳамин навдора мувофиқи имкон ҳамина мебурем ки якдигарда нараса. вақте ки ин гулу барг мекунад, ман дар мисол ман навдаги мана ҳаминҷа расиш омадааст. мана аҳамият дода бошед. мана дидӣ, ман навди калон хати вақте шамол мешавад, чӣ мешавад, ман расиш метиҳад. хуб, хе мумкин нест. барои мо чӣ кор мекунем? ман ҳамин навдора аввал аз назар мегузаронем. ман ҳамин навдора мебурем. ман ҳамин навда ҳозир омадаги ин навда ин тараф ман ҳаминҷа ҳосил ҳаста. ана инҷа бо як навди дига мо дорем. навди ҳосил мо чӣ кор мекунем? ман ҳамин ҷое ки ман ҳаминҷа рост мебурем. ана ҳаминҷа ана ки нигоҳ кунед, ана дига шамолам шава, ваям шава, мана ин расиш нест. инҷа якдигарда намерасам. инҷа чӣ шуд? анам хе дида гирд ба гирд ҳамин дарахт ба ай боло бо нигаҳ мекунем. куҷое ки асос мо анами ҳозир ҳамин ҳолате ки вақти дарахт пурра ба ҳосил омадагиай, ман ҳамин куҷое ки расиш шудаги ҳамин навдора мегирем. мана инҷада манҷа аҳамият дошти мана ин вақте анаира инҷа буридан дар мана анинҷа мемонем, мана мегирем. мана диди ба ин кушод шуд. хуб, инҷа ҳозир мо поёна мебинем. як рӯзи поёна як аз назар мезарем, баъд болора нигаҳ мекунем. хуб, инҷада чӣ хелай? инҷада мана ин навда, мана инҷа вақте ки мана диди ин навдаи калон омада, инҷа под расиш шудеста. мана аҳамият додаи мана расиш шудест. ман ҳамира
анамиҷа хуб анамхе ҷудо мекунем. Ана кушошид, ана дига нест расиш. Хуб ана бу ояндаша мебинем. ана боло инҷа вақте энеҷа омаданда якдигарда мераса. Ана ирам оҳистаҷа кӯтоҳ мекунем. Ана хуб ана боло мана да ин мераса. Мана ҳатман вақте ки мана аҳамият дида бошем мана мераса. Ҳаминаҳо инҷа мо оҳистак мебурем. баъд инҷа дига нест хеле навду. Ана ки поён мана инҷа агар дида бошем мана ду навдаи мана якдигарда расиш дорад. Гарчанде ин навду вақташда гирифтан дар кор буд, мо ин навдуро мондагем тарафи поён омадагӣ навдуро айбех гирифтан дар кор. мо ҳосили ҳамина ҳози нармировка мекунем. ҳосили ина ки гирифтем баъд ҳамина айбех мегирем. Яъне баъди ҳосил гирифтан, баъде ки ҳосила мо гирифтем, ҳамин навдое ки мо метонем ҳамин навдуи зиёдатиро гирем, лекин айбех мегирем. Мана михел яъне мо кӯтоҳ намекунему, айбех вай мегирем. Барои чӣ мо кӯтоҳ намекунем? Ана ки вақте ки мо у вақте ки баъди ҳосил мо вақте кӯтоҳ кардем, вай дарахт амал дай ҳамин ҷои кӯтоҳ кардаги мо навдуи зиёд баромаданаш мумкин аст. Барои ҳамин хай он вақт бо мо ҳозир видео мекунем чӣ хел гирифтан дар кор, он вақта кадом навдуро гирифтан дар кор мо иншоалло насиб кардаги боша ин масъаладан бо видео мекунем. ҳозираш да ман ҳами ҳозир вақте ки ҳосил дора мана барои расиш омадаги ина ман ҳамиҷа якдигар да мана крес шидаги мана барои нарасан мо ман ҳамиҷа ҷудо мекунем ин навдаша вай иниш меиста. Иниш ҳам хеле меиста дар кор нест. хуб ман ҳами навдуи расиш ҷое ки расиш омадаги мо ҳамиро аввал ҷудо мекунем. Мана ин не намерасад. хуб баъд мана ин навдае ки боло рафтагиай навди боло қатъи расидан мумкин аст. Барои ҳамин ин не ин дуртара намеша меиста бизур беиста. хуб ана ин тараф мебинем. инҷа мана хеле навда гуҷубо ҳаст. ана инҷа ҳам ин навда расида истай, ана вай навди бологӣ ду навда да ҳамин расида истай. Мо бояд чӣ кор кунем? хуб инҷа мана калта мекунем. вайша ана ҷое ки крес шида истай. ана инҷа камтар поён мегирем. хуб мана навдо озод шуд. тамом. ана инҷа да мебинем. Мана ҳамин хеле навда мо куҷо дорем. Мана биё вақте ки шамол мана ина мераса. Мана инҷа ҷудо мекунем. Мана бо навда ин тараф мемирем. Мана айдарун як навди дига омадаги. Мана навдае ки болои да хубай. Мана ин навда да расиш дора. Мана дида бошед мана инам ҳаминҷа мо оҳиста калта мекунем. навда озод шуд. хуб инҷа да мо баъде ки ҳосила гирифтем ман ина айбех якташа мегирем барое ки рӯи ҳам омадаги ҳозир не. хуб ин меиста ҳозираш да расиш нест. хуб мана ин навда да ин расида истай. мана инам оҳиста инҷа калта мекунем. хуб ана ин навда мана инам ба ин мераса оянда. мана мераса барои ҳамин оҳиста инҷа калта мекунем. мана кушоди шуд байни ҳамин. хуб инҷа мана инҷа да ин расидаги мана дида бошед. мана диде ана ина инҷа оҳиста калта мекунем. бо кадом навда. хуб баъд ана инҷа мана мебинем куҷое ки расиш ай мана расиш оҳиста ана инҷа калта мекунем. мана ин тараф ана инҷа нигаҳ мекунем байна. мана ин ҳаракат мекунем байн. мана ин ба ин чӣ хел расидаги мана ин ба ин омада расидаги ай мо ин навдара ана инҷа мебурем. мана ин шаб ба пурагӣ мегирем. хуб ин шаб ҳаминҷа мегирем. мана ана инҷа мегирем. расиш намешавад. вайш дига озод ай гарчанде дурундам боша озод. мана ин навдаи дига омадаги инҷа расидаги. мана гарчанде агар мо озод кунем инҷа манаш бо вақт шамол шиданда мераса. барои ҳамин ана инҷа оҳистаак мо мебурем. оҳиста мебурем мегирем. бо куҷо навда
ана инҷада мебинем. инҷада мо чӣ кор мекунем? мана аҳамият дода бошед. ман ҳамин навди боло агар поён вақте ваз гирифтанда инҷа мераса, мо чӣ кор мекунем? мо ина ана инҷа мебурем. ана аҳамият доде кушучи инҷа бай. иншам ҳам хе мекунем. ман ҳамишам гарчанде ҳосили худо ман ана инҷа мебурем. тамом. хуб, расиш нест дигар. ана поён. ман ҳамин амала иҷро кардан мегирем. мана аҳамият нетир. мана тамом кушуч. аҳамият дода бошед. инҷада ана навдачара мегирем. хуб. инам инҷа оҳиста калта мекунем. мана аҳамият дода. мана болишед. инаки нармировка. ҳам нармировка меш. мана ин меиста. хуб, тамом. анаки болоям. болода ман ҳамин як навда рафтаги иҷа расиш мекуна. як навда. мана дига карда бошад. мана камтар ана меки ҷиҳо боло крес шидагиай. мана ваям мегирем. оз ман нишон медиҳам. ман ҳамин навдае ки гуфтем мана оҳиста инҷа мебурем. инам тамом озод шид. баъд боло мана ин навдае ки инҷа расидагиай. расиш омадаги мана дида бошед. мана инам мегирем озод мешавад. тамом. тамом. ана мо ами амала мо иҷро кардем. ана бародару мана мақсади асосии мо ҳам ҳамин мо гуфтем ки фарқ надорад дарахт кадом синни соле боша мо бояд ҳатман як айназар гузаронем. ман ҳамин корҳоро иҷро мекунем. баъд бародару мақсади асосии кушодани ҳамин канал ай чӣ иборатай? мана аҳамият дода бошед ҳар яктаи мо ба ҳамин дарахт яъне боғдору сари кор дорем. яъне нафаре ки боғ дорад, нафаре ки агар ҳавлӣ боша пеши хонада ҳаст, ҳатман ҳаст дарахт, ё умуман агар дача боша дачада ҳаст. лекин агар аҳамият дода бошед ютубда ягон канале ки ба забони модари мо боша, канал ҳамин соҳада ман хай мумкин боша ман надидам. моям ба ҳамин мақсад ҳамин канала вай кардем ки ҳамин канала кушодем ки яъне мо ҳамиҷа ҳамин масъалаое ки ҳамин боғдорида ҳаст инҷа вобаста ба мавсим бисёр амало гузаронда мешавад. мана ҳозир оянда хай бо мо видео мекунем нишон метиҳем ҳамамо ҳозир ки аз сабабе ки бисёр ҷо ҳамин абрез кардан яъне буридани дарахт рафтода мо кӯшиш мекунем ҳамин масъалада бисёртар видео кунем. ҳозир баъди ин бо дига видеоро мекунем. барои ҳамин аз шумо чӣ вақте ки ҳамин канал даромаде ҳатман подписатся кунед. яъне барои он ки сари вақт видеоро бинед тамошо кунед. баъд агар маъқул боша ҳамин видео маъқул боша яъне муносибати хитона ба ҳамин видео муайян кунед. ҳамон ҷое ки вай лайк ҳаст ҳамаи агар имкон боша вая зер кунед. яъне подписатсияро фаромӯш накунед. хай оянда бо насиб карда боша бо мебинем чӣ кор кардан дар кор.